намоиши навбатӣ бо шукӯҳ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон бо ҳузури намояндаҳо аз сохторҳои гуногуни давлатӣ бахусус дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати фарҳанг, муассисаҳои таълимӣ ва донишмандони мутахассисони соҳа таҳти унвони дидор баргузор шуд. тавре дар ифтитоҳи чорабинӣ баён шуд, ин намоиш идомаи тадбирҳои созанда дар самти эҳё ва ҳифзи мероси гаронбаҳои фарҳангӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ мебошад. меҳвари намоишро 73 мусаввараи нодир ташкил медиҳад, ки маҳсули дасти рассомони номдор аз ҷумла Хошмуҳаммадов, Сидоренко, Хушбахтов, Ҳайдаров ва дигарон мебошанд. хусусияти хосаи намоиш дар он буд, ки осори мазкур аз соли 1960 инҷониб ба тамошо гузошта нашудааст. сабаби аслӣ дар он аст, ки мусаввараҳо ба тармиму навсозӣ ниёз доштанд. хусусияти хоси ин намоиш дар он аст, ки асарҳои дар намоиш буда аввалин маротиба аз солҳои 1960 асри гузашта инҷониб ба маърази тамошо гузошта шуда истоданд. сабаби асосии ин дар зарурати тармиму таҳкими онҳо буд ва имрӯз мо онҳоро дар шакли аслияшон пешкаши омма мегардонем. осорхонаи миллӣ бо эҳёи ин асарҳо нишон медиҳад, ки давлати соҳибистиқлоли мо ба ҳифзи мероси фарҳангӣ ҳамчун поягузори маънавияти ҷомеа аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. осори ба намоиш гузошташуда пас аз тармиму навсозии ҳамаҷониба бори аввал ба тамошои омма гузошта шудааст. намоиш аз лиҳози жанр ва сабк гуногунранг буда асарҳои ҳақиқӣ ва тахайюлиро фаро мегирад. ба таври мисол ҷои махсусро дар намоиш манзараи кӯҳии рассоми олмонӣ Винклер мегирад, ки дар нимаи асри 19 офарида шудааст. ин ҳамчун гавҳари намоиш шинохта мешавад, ки қадимтарин намуна дар коллексияе пешниҳодшуда мебошад. дар канори мусаввараҳо инчунин намунаҳои гуногуни ҳайкалтарошӣ, пайкара ва нимпайкара, осори санъати ороишии амалӣ аз қабили кулолгарӣ, кандакории бадеӣ пешкаши бинандагон гардонида шудаанд. тамошобинон имкон доранд, ки бо беҳтарин намунаҳои жанрҳо, чеҳранигорӣ, манзаранигорӣ, тасвири лаҳзаҳои таърихӣ ва рӯзгори мардум ошно шаванд. намоиши дидор рамзи эҳтиром ба таърихи санъати миллӣ ва таҷассуми таваҷҷӯҳи хосаи давлат ба ҳифзи сарватҳои маънавӣ мебошад. намоиши дидор то 20 майи соли равон идома меёбад.